салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Анами намуд паплинои дубайски аҷоибот фасон омада. Аин якта ранг дорем духтаро. Нархиш духтаро 60 сомонӣ. Нархи бесанг шай санг дорош насиб навори ояндада мебарад нишон метиём. Ба духтарако ни паплино омадагиай ҳамаира накшон бах несте ба хотире нигоҳ кунед. Ина духтарако айни се тара светка омада дидем. Ишам аҷоибот фасон бори новинка ҳай. Пилчошона бичиха хушрай. 3 метри ҳам ҳамчунин духтаро 60 сомонӣ. Духтаро нигоҳ кунем. Боя паплини зарди фасон омада гликабуту салативу салатиам ҳо сабзини хеле хаки дорад, зард дорад. Бори новинка 3 метри ҳам 60 сомон. Ба духтарако ни баргака омадаги да рангора аҳамияти. Якташ тагиш сафедча ҳай, якташ тагиш молочнича ҳай. Нигоҳ кунем. На молочничаш, на сафедчаш духтаро 3 метри инам ҳамчунин 60 сомонӣ. Ба нусхаи атлас омадаги духтаро нигоҳ кунем. 3 метри 60 сомонӣ ёшам 4 та ранг омадаи духтаро 4-5 та ранг омадаи то есть. На духтаро фибр кунен, скриншот кунен, WhatsApp да партен, заказтон мегирем, доставка ҳам дорем духтаро. Суроғаи мо бозори Корвон, якум қатор, 7 сектор, 22 контейнер. На духтарако бо як гули калони аҷоиб хушро овардем, нигоҳ кунед. Ирам ҳамчунин духтаро 3 метри 60 сомонӣ. Нусха атласо нишон додам, надодам намедонам. Ина ирам аҷоибот хушро. Сангдорош навори оянда иншоалло мешавад. Бор нав омадаги бесанг навор кардам 3 метри 60 сомон духтаро. Нусхаи атлас 4-5 ранг омада ҳозир. Духтарако нигоҳ кунед. Ани намуд паплинои итальянски омадай. Нархҳои фарқ мекунам. Тобистони худаш бенигин 3 метр 90 сомон 100 сомон буд. Ҳозир духтаро дамо хеле нархош арзонай. 70 сомон духтаро нигоҳ кунед чихе хушрай. Яла қас мекунад. Ёба материалшон чихе мягкий хушрай. Ира шута мепиши ягон чи намешавад гарантия метиём. Итальянски духтаро 3 метр 70 сомон 3 та ранг дорем духтаро. Ина зарди рӯшан дорем духтаро хушраймо. Бо ин ранги кабуд дорем. 3 та ранг 3 метр 70 сомон. Сангдошам насиб навори оянда нишон метием. Доставка ҳам дорем духтаро. Суроғара фаҳмодам. Корвон обдои дарозаи нуловой кати рост меоянд духтаро. Якум қатор 7 сектор 22 контейнер. Бо чизе нофаҳмой WhatsApp несе мо мефаҳмонам. Духтарако баъд бойни намуд паплин омадай ранги асосиш ҳам қамекунам намебиёяд талха барги оли баландтар рангай. Нигоҳ кунед тагошон духтарони хеле як ранг бошад, значит паплини хушрӯяйда. Иян духтаро нав омадай одамода 80-70 сомонай мода 60 сомон духтаро 3 та ранг дора. Ина рангош балотиви хеле тишаме бо қарта нишон тенда. 3 ранг дора хулас 3 метр 60 сомони духтаро дар навори оянда сангдороша нишон метиём. Не фиолетившам аҷоибот хушрӯяк телефон дар ранги асосиш мегум кунам бе фиолетив баланда ина духтаро. Доингои хеле тинкаки оби даҳан неста. Гап сакаки хушрӯ. Доставка ҳаст духтаро марҳамат. Духтарако ина бойнира розбичаш ҳам доштем. Ду ранги дига доштем, сеюм рангш омадаги. Ранг надоштем нав омад духтаро. Ирам 3 метр 60 сомонӣ. Марҳамат хоҳишмандо. Духтарако ни ранги розви надоштем духтаро. Аллакай боз овардем. Айни ҳол дорем. Метонем заказ кунем духтаро. Ирам ҳамчунин 60 сомонӣ 3 метраш. Ина духтарако фараҳнозам мепрсидем фиолетивш набуд духтаро. Аллакай боз омад. нигоҳ кунед аз як ранг шайҷаншонтим. Салативи коричневи розивиам дорем, бесангам дорем, санг дорам духтаро. Ини хулас вашай фиолетив шай 3 метр 60 сомонӣ духтаро. Духтарако глои рамашкам мепрсидем надоштем. Аллакай боз овардем 3 метр духтаро хушрӯма 60 сомонӣ. Ина духтарако бо як гилмайдачаки аҷоибот хушрӯваки дига омада дидем. Ира кирта медузонем, ба кирташ бо хушрӯи бад меброя 60 сомонак духтаро. Ина духтарако бо як ранги хушрӯи дига. Айн вай кабутиш омадаги ҳоз чанд қад буд надоштем. Оли санграгишам видео мекунам насиб бошад.